ассалому алайкум, бародарои азиз. Ҳама кас ҳастодин хубен? Саломатитон хубай? ай худованд, орзу мекунам ки ҳама вақт шумо соз ва саломат бошед. ва гуфта намонад, бародарои азиз, як дона лайк ҳатман подписатсия илтимос ай ҳаматон. Як дона лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед, ҳатман биҷахед. ва имрӯз дуюм рӯзи иди қурбон аст ва чӣ хеле ки мавзӯи курси ҳаррӯзаи бародарои азиз. ва имрӯз 29 июн курс 1000 рубл 129 сомон дар бонки Эсхада, бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 124 сом, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 128, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 124, Душанбе Сити Ҳумо ва Спитаминбонк ҳамаи бародарои азиз 1000 рубл 129 сомон дар